ҳамада салом алейкум бародаро, Муҳаммад Шарипов ҳастум бо шумо ва ин якумин барнома дар соли 2025 ва маҳз барномаи хабарӣ мешавад, гарчанде ки хабари рӯзи шанбе набоша. ҳаст хабарое ки ба муҳоҷиру алоқамандӣ дора, яъне ки қонунҳои нав дар Россия пешбинӣ шудагӣ. Дар ин бора гап мезанем. Лайк монданро фаромӯш накунед. оғоз мекунем. яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад, ин сафар ба хонаи Аллоҳ ай. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат. боварӣ 500% дӯсто, Парвоз авиа муроҷиат кунед. ва пеш аз барномаро оғоз кардан, чӣ гунае ки гуфтум бародаро, гарчанде ки мо мусалмонон мисол ҷашн нагирем, қайд накунем, ба мисли зодрӯзу дигар тарафаш ки зодрӯзам рӯзи 1 январ аз мо буд, мисол мусалмон ҷашн нагирифтан, қайд накардан, инош як тараф бестан. но факти ҳамин чиз рух додан, мисол ҳамин числа таваллуд шудагӣ боша, ура ту наметавонӣ ку рад кунӣ. яъне ки соли навии гирди арча даву чӣ кардан шуда назар надорум. дар умум онира ки боз як соли дига пишти сар шид, боз як соли дига аз умри мо рафт, боз як соли дигае ки мо тавонистем зинда монем, нигоҳ накарда ба мушкилиҳое ки сари мо меояд, нигоҳ накарда ба ранҷу азобу дарди ҳар як муҳоҷире ки дур аз падару модар, зану фарзанд дар муҳоҷират кору фаъолият мекунанд. боз як чунин сол паси сар шуд ва қадам мегузорем ба як соли дигари наве ки шукронаи Аллоҳ мо зиндаему қадам гузоштем. ва ҳар як одаме ки дар гузашта ягон оғози нав дошт, ягон беҳбудию бурдбориҳо дошт, орзумандем ки дар ин солам бештару хубтар шавад. одамое ки дар ин соли гузашта шикаст доштанд, ба ҳадафҳошон расида натонистанд, орзумандем ки дар ин сол аллакай 2025 ба ӯ ҳадафҳои худшон бирасанд ва орзуҳошон амалӣ бигардад. мисли ки шумо мефаҳмен дамо ҷоиз нест, ба соли нав табрик намегуму мегумтон ки табриктон мекунам ки боз як соли дигар зиндаем, тамошо дорем якдигариро. ман бо шумо сухан кардаам, шумо маро тамошо дорем. лайк монданро фаромӯш накунед дӯсто. мегзарем ба хабаро. чӣ гуна ки шумо медонем муддати дароз шуд ки ҳамкорӣ кардаистем бо ширкати Осмони Соф ва албатта ки то имрӯза ягон мушкилӣ нашида. ин ширкат дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он аст ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунед бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ бошад, ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзарен. арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. Осмони Соф муроҷиат кунед. Время летит, самолет улетит. хоб, якумин хабарро оғоз мекунем бародаро аз амнистия. амнистия дар бораи муҳоҷиро аз соли 2025. ва муҳим ки дар бораи пурратар гап занем, чунки ҳатто дар каналҳое ки оиди ҳамин хел коро сару кор доранд, дар амуҷа пурра гап задагӣ нестанд. гуфтагианд ки амнистия мешавад 2025, карочи барои муҳоҷиро ҳамаш 100%. лекин дар инҷа як таъдно нодорад ки худи указда дар асл чӣ гуфта шудагиа? И ба тарафи хубии муҳоҷира ё ин ки бозам душвортар мешавад? биёед аз амин оғоз мекунем. яъне гап дар бораи чи ай? Миграционная амнистия будет с 1 января 2025 года по 30 апреля 2025 года. акнун мебинем бародаро, ҳамин худи указа дар инҷа чӣ гуфта шудагиа? яъне Путин фармонеро имзо кард ки мувофиқи и муҳоҷирое ки дар Федератсияи Россия ғайриқонунӣ қарор доранд, бояд ки то 3 апрела Россияро тарк кунанд ва ё ин ки ҳуҷҷатҳошонро дуруст кунанд. ин талабот дахолат надорад ба он шахсоне ки иқомат доранд дар Федератсияи Россия, яъне ки зиндагӣ мекунанд ба мисли вид на жительство, РВП, паспорту дигараш. хоб, акнун ман худи указа дар рӯи экран шумо да мебарорам нишон метем, пурра метонем бибинеша. яъне агар ба ақли солим фикр кунем, ин ягон хел беҳбудӣ, ягон хел хубӣ надора. амнистия гуфта ба он мақсаде не ки тамоми муҳоҷирое ки ғайриқонунӣ буданд, дар рӯйхати сиёҳ буданд, рӯйхати сиёҳшон сафед шава ё ин ки ягон гунаҳгор нашаванд. не, ҳамто муҳоҷирро гуфтаистанд ки тез кунен ё бибироен ё бигирен ҳалш кунен. тамом. яъне ки ягон хел чӣ хел бугум, я бор фаҳмед да бародаро, яъне ки одаме ки ғайриқонунӣ бояд ки қонунӣ кунад, ҳуҷҷатҳоша дуруст кунад, дуруст? ин фармон мега шумо ки тез кунен ё ки бироен. тамом. ман дар инҷа ягон хеле чизи позитивӣ намебинам.
шумо позитивни фикр кунен. Хай фикрохтон дар комментария бинависен. И фармон баръакс маънош ҳамин астае ки тез ҳал кунен ё ин ки бироен. Вагарна ҳолат безеб мешава. ҳолат чӣ гуна безеб мешуда боша, мо метавонем аз хабари дигар бинем. мақомоти Русия метавонад ки ба ҷойҳои зисти муҳоҷиро бе ордер ворид шавам. Яъне ки ордер чие бародаро дар барномаҳои криминалӣ агар тамошо кардагӣ бошен, ягон одам ҳатто гунаҳгор ҳам боша, бояд ки аз суд ордер оддӣ карда агар бигем иҷозатномаи вуруди ҷои зисти ӯ мегиранд, баъдан ворид мешаванд. Дар инҷа навишта шудагае ки минбаъд бе чунин иҷозатнома ворид мешаванд. Ман фикр мекунам ки то и хавақта ин иҷозатнома ягон мушкилӣ надошт, яъне ки коргарои мақомот метонистанд ки ҷое ки мефорашон ворид шаванд. Шумо худтон аллакай медонед ҷойҳое ки ӯ медаромаданд. Ман фикр намекунам ки ҳар як ҷой буда агар иҷозатнома гирифтагӣ ҳам бошанд, иҷозатнома ҳами хеле астае ки ба фикр мегӯянд ки муҳоҷирро бояд ки хонаҳошон бидороем, маҳ мега бидоро бира, ҳами хелеае. Ин хабарам ягон тағйироти дигар надорад барои иҷозатнома додан, чӣ гуна ки дар инҷа навишта шудагае ки пеш аз ин иҷозатнома мегирифтанд аз судя барои ворид шудан. Айни замон боша акнун бе ин иҷозатнома метавонанд ки ворид шаванд. Дар умуми чиро бо нишон метаҳи бо сахттар кардани ҳолати муҳоҷира. И фикри ман яъне ки дар ҳолати ду хабара якҷоя кардан мо чунин хулоса метавонем барорем. Дар уҷа саростима кардастанд ки то апрела бигирен ҳама кортона ҳал кунен ё ин ки бироен, а дар инҷа аллакай мегӯянд ки бе иҷозатнома метавонад ки мақомот ҷои зисти муҳоҷир ворид шава. Чӣ хулоса бароварда метавонем? Албатта ин мулоим кардан нест, ин сахт кардан ай. Мумкин ман хато кунам, шумо бинависед дар комментария агар хато боша, лекин агар дуруст боша тавассути лайк нишон диҳед. Здравствуйте, в эфире Вести Красноярск. Хоб, чӣ гуна ки шумо медонед бародаро, бисёр хабарҳо мебарояд дар бораи оне ки муҳоҷир духтарои руса ё ин ки ягон ноболиға расида бошад, таҷовуз карда бошад, дигар ва дар асоси бурда мешунанашон. Ҳатто дар каналҳо баромада мегӯянд ки ҳаётошон тамом шид, ба мислина лангулиам бароварда. Масалан ҳеҷ хабар дигар намеёва, як ҷое ки номи муҳоҷир агар сиёҳ бутовад, даррав ҳамонро мегира, як видеои барномаи калон мекуна, ҳайҳуй мекуна. илтимос бачаҳо лайк монинада, ман ба худо қасам наобида гирифтам. Ва мисли ҳамин бори гӯш кунед бародаро, чӣ гуна ҳолатҳо мешава. Эҳтиёт бошен, хабари нав дар рӯи экрани шумо аста, метавонед шумо худтонам бихонед ва то шумо хонданам ман реакция бора тоҷикӣ мехонам ша. Сохтакориян ҳамаи ино. Дар инҷа хуб навишта мешава ки шикорчиё барои пило ба дом меафтонанд як шахса барои вохӯрдан бо духтари 14-солаи фейкӣ. Вақте ки ба ҷои муайян шуда бо вохӯрӣ бо ин духтар меояд, як гурӯҳи одамое ки кора сохтагиянд, ташкил кардагиянд, интизор мешаванд шаб. Ҳатто успед намекунанд ки 100 метр ам будава ӯро дастгир мекунанд ва аллату кубуш мекунанд. Ҳамаи сохта мешава. Одаме ки ҳамчун духта аз он тараф менависа, метавонад ки мард боша, метавонад ки дар аслан мардан. Агар духтарам боша, духтаро одамои худшон ҳастанд, синни солашон мақсад худшон туғурӣ мекунанд. Ҳамин гуна мекунанд ки дар натиҷа гунаҳгор бикунанд. Албатта ки муҳоҷир барои кор кардан рафтагиай намешина сайти знакомствора бинависа дар поискаш духтари ноболиғ ё ин ки 12 сола ва 14 сола, то ки ба ин ҳолат гирифтор шава. Ино дар процесси корӣ ин кора мекунанд. Мумкин аст ки ҳам духтар қати аввал гап мезана, дар бораи синни солашон гап намезана, нигоҳ мекунад синни солаш ранги гови ширдорвори калонай. Баъдан вақте ки ҳолат тайёр мешава, ба охиронда мега хай ман миёму, лекин ман синни солам немихелияй. Баъд и бе ақли дигарам сараш гарм шудагӣ мумкин аст ки хай афта андоми ӯро мебина мисол. ҳамин ягон гапи мезана ки розигиш нишон медода мешавад. Тамом ба тарзи автоматӣ статьяи дасту кор доштан бо ноболиғ мезананд. Барои ҳамин хотир бародаро эҳтиёт бошен, сахт эҳтиёт бошен. ҳатто як вохӯриву як гапзаниву як ҷинси бегона қатъӣ маҳз аз ҳамин миллат дар ҳамин вақту замон, чунки аллакай шумо худ медонен ки шикор рафтеста, медонен дуруст, пас дар кор нест. Дар кор нест бародаро. хоб, дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса бародаро. Лайк мондана фаромӯш накунед, фикротона дар комментария бинависен ва як чанд сухан дар бораи ҷанбасти сол. Албатта ки дар шумо чӣ гуна буд ин сол ман наметавонам фаҳмида. Toe ки ман фаҳму шумо метавонед ки дар комментария бинависен ё ин ки дар телеграм агар бошен дар уҷа бо подробнатар метавонед бигӯед. Барои мане, барои мо аз доираи блогерӣ метавонем бигӯем ки мо соли хуб буд 2024 аз ҷиҳати
карьераи блогинг хеле ҳам хуб буд ки яъне 1 сентябр дар рӯзи дониш курси ма фани аср биромад барои блогерӣ. Веб канал кушодем, ютуб каналам калон шидестай, ҳамчунин телеграм, ҳамчунин инстаграм. Аз ин сипас албатта ки тикток ҳам пеш мебарем. Чӣ гунае ки медонӣ иқа вақт набуд. Ногуфтанамона бародоро касере ки ютубуш бичаспа агар ғам бития дар Россия, агар тикток да имкон бошад дорум ворид шидан, метавонем ки дар тикток тамошо кунем барномаҳоро, дар ҷо мепартом шуд. Ва аз ҳамада муҳимаш оне ки моро мехостанд шикаст битиянд муддати хеле ҳам дароз, тӯҳматҳои хеле ҳам даҳшатноке ки на ҳар одам метавонист аз чунин тӯҳматҳо худша ҳифз кунад. Лекин шукрнаи Аллоҳ ки мо дар якҷоягӣ бо дастгириҳои шумо, бо ҳаракатҳои ма ва бо кӯмаки Аллоҳ албатта ки дар нуқтаи аввал меиста, мо тонистем худмона ҳифз кунем ва ғолиб шавем дар чунин баҳсу муноқишаҳое ки моро мехостанд дар натиҷа шикаст битиянд, лекин шикаст худи ҳуҷумгаро хӯрданд. ба он нигоҳ накарда ки қисмҳоиш буданд ки иқрор шиданд шикасти худшона, қисмҳоиш ҳоло ҳастанд ки шикастшона иқрор намешаванд, лекин шумо ҳамчун бинанда метавонед шаҳодат бидиҳед ки шикастагиянд. ҳам хел нест? албатта ҳамаи ба дастгириҳои шумо мешавад бародаро ва ҳамчунин фаромӯш накунед охирон падаркаи солнавишон ма кардагим ҳамин видеоро бидроен чӣ гунае ки ма дар амҷо фаҳмондагим мувофиқи ҳамун гуфтаҳо агар ҳаракат кунем амал кунем бо хеле ҳам пирӯзии дигар мешавад. Гап дар бораи муноқиша не, дар умум дар мардум хеле ҳам хубӣ мешавад ки ҷинояткор бояд ки ҷавоб га дар ҷинояти худаш. И беҳтарин кор мешавад бародаро. Ва ҳамчунин доштем мо бисёр проектҳо, бисёр иқдомҳои хуб дар ин соли гузашта. Ҳар ҳафта мо тамошобинода сум тақсим кардем. Просто барои комментария нависондан шумо ин корро медонед. Баъдан ина бо дар веб канал бо 250 000 рубл ки ба ғайр аз ин бо мо дорем дар веб канал, албатта ки гапҳои веб каналай аз веб канал берун нестай, нохай даромади гап мегум. Чунин кор мо дорем ки фонд бародарое ки дар муҳоҷират ҳастанд, ягон мушкилиҳоишон мешавад ки зарур мешаванд. Мисол ту бояд суми патента бисупорӣ ё ин ки кӯдакат бемора ё ин ки ягон мушкили дигар дорӣ ки маошат 3 рӯз пас мешавад, лекин ҳамин 3 рӯз метавонад ки ҳаётро масад дигаргун кунад. Обуначиҳои веб каналда мо чунин кор пешбигирӣ кардем ки метавонанд муроҷиат кунанд, махсус одамҳо ба ин кор вобаста карда шудагӣ қарз метиҳанд чунин бародарора бе фоиз, бе ягон чӣ, ба як муҳлати муайян, як миқдор пули муайян ва бармегардонанд. Албатта ки ин кор ба ягон фоидаи шахсии мо нест. Албатта ки ин кор барои чӣ гунае ки шумо фаҳмидед, мо процент намемонем. Ягон сум зиёдӣ мо дар роӣ накунанд. Ва баъзиҳо дар аввал ҳам хиёл карданд ки и взнос гӯё мешавад, гӯё ки мо аз дигар обуначиҳо аввал як миқдор сум барои фонд ҷамъ кунему, баъдан ҳамин сума бо ҳамода не бародаро, не. ин фонда мо худмон мекунем, мо худмон ва агар одамое ки бошанд ки бигӯяд ки мисол тамошобини оддия мега братан ҳамин иқдоми шумо хеле ҳам хубай, фикре ки шумо кардагиен хеле ҳам хубай, ман мехоҳам дар ҳамин кор саҳмгузор бошам, кӯшам то ин ки як миқдор маблағи ворид кунаму то ки дигар бародарое ки зарур бошанд кӯмакшон расад. Чунин одамо албатта ки хушомаден гуфта мешавад. Но дар умум мо аз ягон кас талаб намекунем дар ин бори, чиста худмон мекунем. Мисол ма яду бародари дигаре ки дар гурӯҳ бародарои фаъол ҳастанд, одамои наздик, албатта ин чун наздик не ки мисол ягон хеш табор ягон каси дигар боша, дар доираи боварӣ, яъне ки ма чунин одаме ҳастам ки одама наздик ҳисоб мекунам агар ки фаъол боша, бовариш сахт боша, боварии якдигарфаҳмӣ байн боша. Чунин одамо қатъи мо чунин корро пеш бурдестем. Дар умум бисёр корҳои хуб буд дар соли гузашта. Бале ҳишамро гуфта намонад ки мега чӣ донанд бедилҳо дили моро ки ҳар як хандаи мо дард дорад. Хай дардша гап задан дар кор нест, чунки мо ҳоло гап задестем оиди фақат карьераи блогерӣ да, корборое ки дар ҷиҳати блогерӣ шид. Ба ҳамагон маълумае ки мо ҳам мисли шумо, мисол як шахси оддӣ, мисли ҳар як муҳоҷир, ма ҳам муҳоҷир ҳаст. Дигар чизҳое ки гуфтанаш шарт зарурият надорад ва шумодам ҳамин хел тавсия метиҳам. Вақте ки ту як мушкилита ба як шахс мегӯӣ, шахси худида ягон аҳамияти надорад.
یعنی که در پیشت میتونه بگه هو خی براتان بزیب ای وای وای وای. نو در اصل از پیشت یک قدم دور میره فراموش میکنم. از شخصی بگونه را خرسند میکنی. سوال پس در خودت که چی با میگویی؟ مشکلی تا یگانه با الله بگو، برای حل کردنش حرکت کن. تموم. با دشمن با بگونه فقط پیشروی تا بگو. همتون در موفقیت بردارو. پیشرویتون انتظارم. ویدیو نام انتظار باشین. همه در خیر تا ویدیوهای آینده.